Бо арзи салом ва эҳтироми беандоза ба якояки шумо, бинандагони азиз, ва ба ҳамаи онҳое, ки субҳи барвақти худро бо Радиои Озодӣ шурӯъ мекунанд ва ҳамин ҳоло дар назди экранҳои худ ҳастанд, то хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро аз ман, Шаҳлои Гулхоҷа, бишнаванд. Сипос мегӯям барои ҳамроҳиятон, азизон. Ва имрӯз 28 ноябр аст. Ҳаво дар Прага бениҳоят сард аст. Ҳоло дар ин ҷо соат 7 аст, дар Душанбе бошад соат 11 ва ҳамин тавр дар Русия соат 9 аст. Ва ман хабарҳои зиёдро дар даст дорам, ки мехоҳам дар чанд дақиқаи дигар барои шумо бигӯям. Вале чун маъмул, чун аллакай аз боду ҳаво гуфтам, бозам як нигоҳе меандозем ба вазъи боду ҳаво дар се кишвари асосӣ. Ҳавои мо ҳамин ҳоло дар Прага хеле сард аст. Ҳавосанҷ 7 дараҷаи зери сифрро нишон медиҳад ва эҳтимолан дар ҷараёни рӯз ҳамагӣ 1 дараҷа гарм шавад. Дар Москав, пойтахти Русия, ҳаво ба мисли Прага сард аст, дақиқтараш 5 дараҷа хунук ва боридани барф дар назар гирифта шудааст. Ҳавои имрӯз дар Душанбе боронӣ пешбинӣ мешавад. Интизор меравад, ки дар ҷараёни рӯз гармӣ ба 10 дараҷа баланд шавад. Хуб, аз боду ҳаво гуфтем ва меравем ба хабарҳое, ки ман дар даст дорам. Рамазон Раҳимзода, вазири умури дохилии Тоҷикистон, бо ирсоли як дархост унвони ҳамтои русаш Владимир Колоколтсев аз ӯ хост, то сабабҳои марги муҳоҷири 38-солаи тоҷик дар идораи пулиси ноҳияи Вишнякиро шарҳ бидиҳад. Дафтари матбуотии Вазорати умури дохилии Тоҷикистон мегӯяд, барқияи имрӯз, 28 ноябр, ба Владимир Колоколтсев, вазири дохилии Русия, ирсол шуд. Ба қавли манбаъ, Рамазон Раҳимзода аз мақомоти умури дохилии Русия ҳамчунин дархост кардааст, ки санҷиши қазияи мазкур зери назорат гирифта шавад. Ва вазири умури дохилии Тоҷикистон дар ҳоле хостори тафтиши қазияи марги Илҳомиддин Шоев, муҳоҷири 38-солаи тоҷик дар Русия, мешавад, ки наздикони марҳум далели тафтишот дар бораи бемории қалб будани ӯро рад мекунанд. Илҳомиддин Шоев, сокини деҳаи Баҳористони ноҳияи Рӯдакӣ, рӯзи 21 ноябр баъди боздошт дар идораи полис ҷон дод. Мақомоти Русия мегӯянд, бино ба хулосаҳои пешакӣ, ӯ аз дарди қалб даргузаштааст. Полиси Москав гуфт, ки шаҳрванди 38-солаи Тоҷикистон дар идораи пулиси Вишнякӣ яку якбора фавтидааст. Ҳодиса рӯзи 21 ноябр дар ҳоле рух додааст, ки нерӯи вижаи СОБР 18 шаҳрванди Тоҷикистонро дастгир карда ва ба идораи полис оварда буд. Полис гуфт, ки Шоев дар роҳзанӣ гумонбар мешуд, чизе ки наздикони ӯ комилан рад мекунанд. Қарор буд натиҷаҳои санҷиши марги ин муҳоҷири тоҷик эълон шавад, аммо мақомоти тафтишотӣ ва ҳам сафорати Тоҷикистон дар Русия то ҳол дар ин бора шарҳе надоданд. Ҳодисаҳои мушобеҳ дар Русия зуд зуд рух медиҳанд, аммо дар аксар ҳолат ҷустуҷӯи адолат аз тарафи муҳоҷирон бо ихроҷ ва ё депортатсияи онҳо хатм мешавад. Ба ҳар ҳол, Радиои Озодӣ ин қазияро зери назорат гирифтааст ва мо талош мекунем, ҳар хабари наве, ки дар ин робита шуд, барои шумо бигӯем. Ва агар шумо гузоришро дар бораи ин муҳоҷири тоҷик ва маросими ба хоксупориашро тамошо накарда бошед, даъват мекунем, ки ба Озодӣ Видео, канали мо, биравед ва барномаи хабариро, ки дирӯз пахш шуда буд, тамошо кунед. Ва ҳамин гуна гузориши алоҳида дар робита ба даргузашти ин муҳоҷири 38-солаи тоҷик дар ин канал гузошта шудааст, ки аз ӯ, тавре пайвандонаш мегӯянд, чор фарзанди ноболиғ боқӣ мондааст. Як зодаи шаҳри Душанбе раиси идораи Росреестр дар Русия таъин шудааст. Росреестр идораи ягона ва асосии сабти номи амвол ва заминҳо дар қаламрави Русия аст ва моликони ҳама гуна бинову хона дар махзани иттилоотии он сабт мешаванд. Фарди ба ин мансаб таъин шуда Парвиз Тухтасунов ном дорад, ки соли 1985 дар шаҳри Душанбе зода шудааст. Бино ба иттилои сомонаи расмии Росреестр, Тухтасунов соли 2008 Академияи тиббӣ ба номи Сеченови шаҳри Москавро хатм кардааст. Баъдан шомили Донишгоҳи иқтисодии Русия ба номи Плеханов гашта, онро бо ихтисоси молияи корпоративӣ ба поён бурдааст. Парвиз Тухтасунов аз соли 2011 то 2015 дар ширкатҳои гуногуни хусусӣ кор карда, соли 2016 ба идораи Россельхозмониторинги, идораи назорати заминҳои кишоварзӣ дар Русия, ба кор пардохтааст. Вазифаи баъдии ӯ муовини раҳбари дастгоҳи Росреестр буд. Моҳи ноябри имсол бо фармони Максим Орешкин, вазири рушди иқтисод ва савдои Русия, ба вазифаи раиси Росреестр таъин шудааст. Зимнан, таъин шудани зодаи Тоҷикистон ба ин мақом сару садоро дар расонаҳои Русия ба бор овардааст. Хуб, нигоҳ меандозем ба хабарҳои дигар. Аз 1 январи соли 2019 ҳаҷми ҷарима ва ҳама гуна пардохтҳои ҳатмии давлатӣ дар Тоҷикистон боло меравад. Барои мисол, агар ҷаримаи сурх гузаштан аз чароғаки роҳ то ин вақт 250 сомонӣ буд, мутаваҷҷеҳ бошед, аз моҳи январ ронандагон маҷбуранд барои чунин қонуншиканӣ 275 сомонӣ пардохт кунанд. Муқаррароти боло бурдани ҳаҷми ҷарима ва ё пардохтҳои ҳатмии давлатӣ тибқи нишондиҳанда барои ҳисобҳо шумурда мешавад ва ҳаҷми ин нишондиҳанда аз соли нав аз 50 сомонӣ қаблӣ то ба 55 сомонӣ боло бурда шуд. Андозаи нави нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар қонуни буҷаи Тоҷикистон барои соли 2019 муқаррар шудааст, ки ҳафтаи гузашта аз тарафи вакилони парлумон тасвиб гардид. Вакилон мегӯянд, ҳадаф аз ин тасмим поён рафтани қурби асъори миллӣ дар баробари арзи хориҷӣ ва ҳам пешгирӣ аз қонунвайронкуниҳо дар ҷомеа мебошад. Дар 2 соли охир бори дуввум аст, ки ҳаҷми ҷаримаҳо дар Тоҷикистон боло бурда мешавад. Бори охир соли 2017 ҳаҷми нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 40 сомонӣ ба 50 сомонӣ расонда шуда буд. Мақомот мегӯянд, ин кор аз рӯи қонун сурат мегирад. Зимнан, бар асоси тағйироти нав ҳама намуди ҷаримаҳо, шурӯъ аз вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ то ҷарима барои ҷиноятҳои сабук, ба андозаи 10% зиёд мешавад. Баъзе намуди боҷи гумрукӣ ва андозҳо низ тибқи қонун аз рӯи нишондиҳанда барои ҳисобҳо пардохт мешавад ва нархҳои онҳо низ гарон хоҳад шуд. Дар пайи танишҳои нав миёни Русия ва Украина, раиси ҷумҳури Амрико Доналд Трамп гуфтааст, шояд мулоқоташ бо президенти Русия Владимир Путинро лағв кунад. Гуфта шуда буд, онҳо дар ҷараёни нишасти гурӯҳи 20 дар Аргентина дидор мулоқот хоҳанд кард. Рӯзи сешанбе додгоҳи дар Русия ҳукми боздошти думоҳаи 12 маллоҳӣ аз 24 маллоҳони ба асорат гирифташудаи украиниро содир кард. Раиси ҷумҳури Амрико рӯзи сешанбе, 27 ноябр, ба рӯзномаи Вашингтон Пост гуфтааст, ки дар ҳоли ҳозир мунтазири гузориши комил дар робита ба таниши нав миёни Москав ва Киев аст. Қарор аст, ин гузоришро тими амниятии миллии Кохи Сафед дар ихтиёри ӯ бигузорад. Трамп гуфтааст, ин гузориш мумкин аст хеле ҳалкунанда бошад ва афзудааст, шояд ин мулоқот бо Путин баргузор нашавад, шояд ин мулоқотро анҷом надиҳам. Ман аз хушунат хушам намеояд, ман ҳеҷ гоҳ намехоҳам, ки хушунате рух диҳад, гуфтааст Доналд Трамп. Таниши ахир байни Русия ва Украина, ин бор дар тангии Керч дар Баҳри Сиёҳ, сабаб шуд, то кишварҳои ҳампаймони Украина дар Ғарб ба ин масъала вокуниш нишон бидиҳанд. Нирӯҳои артиши Русия рӯзи якшанбе, 25 ноябр, ба ду киштии ҷангии Украина тирандозӣ карданд, ки дар натиҷаи он шаш киштибони украинӣ захмӣ шуданд. Артиши Русия ҳамчунин шуморе аз киштибонҳои украиниро ба асорат гирифт. Гузаргоҳи Керч Баҳри Сиёҳро бо Баҳри Азов васл мекунад ва дар шимоли он Украина, дар шарқи он Русия ва дар ғарби он нимҷазираи Қрим қарор доранд. Русия мегӯяд, марзбонони он кишвар пас аз вуруди ғайриқонунии киштиҳои украинӣ ба обҳои Русия ба сӯи онҳо тирандозӣ карданд. Аз сӯи дигар, Москав Украинаро муттаҳам кардааст, ки қасдан бо фиристодани ин киштиҳо ният дошт Русияро таҳрик намояд ва ба буҳрон доман бизанад. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, низ рӯзи душанбе дар тамоси телефонӣ бо Ангела Меркел, нахуст вазири Олмон, гуфт, Москав омода аст ҷузъиёти бештар дар бораи ин ҳодисаро ироа кунад. Ва бояд гуфт, ки вобаста ба ин таниш дар баъзе вилоятҳои Украина то як моҳи дигар вазъи ҷангӣ ҷорӣ шудааст. Хуб, хабарҳои байналмилалӣ хеле зиёданд ва ҳоло мо ҳамагӣ чанд ҷумлаӣ барои шумо хоҳем гуфт, то ин ки шумо дар ҷараёни ин хабарҳо бошед. Иттиҳоди Аврупо эълон кард, ки барои Афғонистон 474 миллиони евро кӯмаки молӣ тақдим хоҳад кард. Дар конфронсе, ки зери сарпарастии Созмони Милали Муттаҳид ташкил шуда буд, президенти Афғонистон аз кишварҳои кӯмакрасон даъват намуд, ки дар рушди иқтисодӣ ва таҳкими назму суботи кишвар саҳмгузорӣ кунанд. Конфронс имрӯз ба поён мерасад ва эҳтимоли зиёд вуҷуд дорад, ки кӯмак ба Афғонистон аз ин ҳам бештар хоҳад шуд. Дар Гурҷистон имрӯз даври ниҳоии интихоботи президентӣ баргузор мешавад. Ду номзад, яке собиқ вазири корҳои хориҷии ин кишвар хонум Саломе Зурабишвили, номзад аз эътилофи Орзуи Гурҷии собиқ сарвазири Гурҷистон Бидзина Иванишвили, ва довталаби дигар Григол Вашадзе, намояндаи эътилофи Ҷунбиши Ваҳдати Миллии Гурҷистон аст, ки аз тарафи Михаил Саакашвили поягузорӣ шудааст. Дар Қазоқистон муҳокимаи се марди муттаҳам бо тарғиби терроризм ба таъхир афтид, зеро ду нафар аз гумонбарон бо ашёи филизӣ рагҳои дасташонро буриданд. Гулнора Жуспаева, вакили яке аз муттаҳамҳо, ба Радиои Озодӣ гуфт, ки Олмат Жумақулов ва Оралбек Омиров дар толори додгоҳ баъд аз баҳсе бо додрас рагҳои дасташонро буриданд. Ҳамин тариқ муҳокима ба таъхир гузошта шуд. Ҳар се боздоштшуда сокинони шаҳри Алмато мебошанд. Вакилони парлумони Қирғизистон бошад. Бошад, ба тасдиқи пешакии лоиҳаи лағви масунияти собиқ президентҳои ин кишвар оғоз намуда, роҳро барои муҷозоти раҳбари собиқи ин кишвар Алмосбек Отамбоев боз карданд. Чанд муддат ин ҷониб ихтилоф миёни собиқ президенти Қирғизистон Отамбоев, ки раҳбари ҳизби ҳокими Социал-демократ мебошад, ва собиқ муттафиқи ӯ, президенти феълии Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков, ҷараён дорад. Мақомоти Афғонистон раҳбари ҷангии ҳазораҳоро, ки ба нақзи ҳуқуқи инсон муттаҳам шудааст, бо васиқа ва баъди эътирозҳои чандрӯза аз боздошт раҳо кард. Дафтари ноиби президент Сарвар Дониш рӯзи 26 ноябр гуфт, ки Абдулғанӣ Алипур, раҳбари артиши хусусӣ дар Афғонистони Марказӣ, аз боздошт озод шуд, аммо муфаттишон ба таҳқиқи парвандаи ӯ идома медиҳанд. Алипур, намояндаи ақаллиятҳои шиамазҳаби ҳазора, рӯзи 24 ноябр дар Кобул боздошт шуд. Раҳоии ӯ аз боздошт баъди тазоҳуроти дурӯза ва даргирии садҳо тарафдораш бо полис имконпазир гардид. Ба гуфтаи Вазорати дохилии Афғонистон, дар ҷараёни даргириҳо 48 сарбози пулис захм бардошт ва ҳашт посгоҳи амниятӣ ба коми оташ рафт. Ба гуфтаи мақомот, дар ин ҳодисаҳо касе кушта нашудааст. Мақомоти беҳдошти Афғонистон теъдоди тазоҳургарони маҷрӯҳро 19 нафар шумурданд, аммо ба иддаои эътирозгарон, полис ба сӯи онҳо тир кушода ва дасти кам се нафарро ба ҳалокат расонд. Хадамоти амнияти Афғонистон Абдулғанӣ Алипурро ба таъсиси артиши хусусӣ иборат аз 350 сарбози мусаллаҳ муттаҳам мекунад. Алипур мегӯяд, ӯ танҳо ҳазораҳоро аз Толибон, гурӯҳи паштунтабори Афғонистон, ҳимоят мекунад. Хуб, дар ин қисмати суҳбат бозам бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон. Додгоҳи Хуҷанд як сокини ин шаҳрро, ки худро корманди пулис муаррифӣ намуда, аз наздикони чаҳор маҳбус бо ваъдаи аз ҳабс озод кардани онҳо ҳудуди 150 ҳазор сомонӣ гирифтааст, барои 9 сол зиндонӣ кард. Дилшод Тошмуҳаммадов, сокини 32-солаи Хуҷанд, ки танҳо мактаби миёнаро хатм кард ва ҷои кор намекард, ахиран аз сӯи додгоҳ бо ҷурми қаллобӣ ба миқдори махсусан калон гунаҳгор дониста шуд. Ба гуфтаи додгоҳ, Дилшод Тошмуҳаммадов худро ба сокинон корманди шӯъбаи амнияти Раёсати Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар вилояти Суғд муаррифӣ мекард. Ба иттилои додгоҳ, қаллобии Дилшод Тошмуҳаммадов замоне ошкор шуд, ки ӯ дар моҳи март аз наздикони яке аз зиндониён бо ваъдаи аз зиндон раҳо кардани бародари ӯ як мошини сабукравро гирифта, сипас онро бар ивази беш аз 27 ҳазор сомонӣ қарз ба каси дигар барои 10 рӯз дар гарав гузошт. Вале Тошмуҳаммадов дар муҳлати муайяншуда пулро барнагардонд ва ба Акбар Зикриёев, соҳиби нави мошин, гуфт, ки метавонад онро фурӯхта, пули қарзашро ба даст орад. Ҳангоми фурӯхтан ва ба расмият дарории мошин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ Зикриёевро дастгир карданд ва тафтишот ошкор кард, ки сари ришта ба сӯи Дилшод Тошмуҳаммадов мебарад. Ҳамин тавр, ба иттилои додгоҳ, ин корманди пулис дар солҳои 2016-2017 аз ду сокини дигар, Зокирҷон Юнусов ва Муқаддас Баҳриддинова, бо ваъдаҳои дурӯғини аз маҳбас озод кардани падар ва писари онҳо мутаносибан 5300 доллар ва ҳудуди 45 ҳазор сомонӣ маблағ гирифта, вале ваъдаи худро иҷро накардааст. Ҳамчунин Аҳрорхоҷа Урунхоҷаев, як сокини дигарро низ моҳи сентябри соли 2017 ба ҳарфҳои ин мард, ки ба ӯ бо нархи арзон хӯроки чорво дастрас мекунад, беш аз 26 ҳазор сомонӣ пул додааст. Ахиран додгоҳи шаҳри Хуҷанд Дилшод Тошмуҳаммадовро барои 9 сол паси панҷара фиристод ва ҳамчунин қарор кард, ки ҳудуди 150 ҳазор сомониро ба чаҳор ҷабрдида баргардонад. Бар асоси маълумоти Кумитаи миллии омори Қирғизистон, имсол аз 7643 донишҷӯ аз кишварҳои ҳамсуд, ки дар ин кишвар таҳсил мекунанд, шаҳрвандони Тоҷикистон наздики 2000 нафарро ташкил медиҳанд. Тибқи омори маҷмӯи ин ниҳод, ба лиҳози теъдод донишҷӯёни Тоҷикистон пас аз Қазоқистон ва Ҳинд аз назари шумори донишҷӯён дар мақоми сеюм қарор доранд. Бештари донишҷӯёне, ки дар ин макотиби олӣ таҳсил мекунанд, тасмим доранд ба Тоҷикистон баргарданд ва умедворанд, ки бар асоси тахассусашон кор пайдо мекунанд. Донишҷӯёни тоҷик дар Бишкек созмони расмии худро доранд. Иттиҳодияи ҷамъиятии Сомониён соли 2013 расман дар Вазорати адлияи Қирғизистон номнавис шудааст ва ҳадафаш намояндагӣ аз Тоҷикистон дар сатҳҳои гуногуни Қирғизистон аст, гуфт дар суҳбат бо Радиои Озодӣ раиси ин иттиҳодия Кукан Куканов. Ӯ гуфт, созмони онҳо дар баробари ба ҳам овардани ҷавонони тоҷик, боз дар ҳолати зарурӣ ба онҳо кӯмакҳои ҳуқуқӣ фароҳам мекунад. Ҳоло созмони Сомониён чорабиниҳои гуногуни варзишию фарҳангиро ҳам миёни донишҷӯён баргузор ва ҳам кишварро дар ҳамоишҳои байналмилалӣ намояндагӣ мекунад. Куканов сабаби таваҷҷӯҳ кардани донишҷӯёни тоҷик ба макотиби олии Қирғизистонро на танҳо дар нархи арзони ҳаққи таҳсил мебинад. Ба Қирғизистон донишҷӯён ҳам аз ҳисоби худ ва ҳам аз ҳисоби бурсияҳои созмонҳои мухталиф ва ҷумла Квотаи Вазорати маорифи Тоҷикистон аз рӯи барномаи табодули донишҷӯён меоянд. Ба гуфтаи ӯ, дар гузашта маъмулан хатмкардаҳои донишгоҳҳои Бишкек дар мавриди пайдо кардани ҷойи кор, хусусан дар созмонҳои байналмилалӣ ва бахши хусусӣ, камтар мушкил доштанд. Ӯ мутаъқид аст, ки ба ҳамин далел бисёриҳо талош мекарданд, ки дар ҳамин макотиби олӣ таҳсил кунанд. Ва аксари донишҷӯёни тоҷик мегӯянд, ки интихоби таҳсил дар Қирғизистон заминаҳои молӣ ҳам дорад. Як донишҷӯ ба иловаи пули таҳсил, ки дар ҳар муассиса арзиши худро дорад, моҳи ҳадди ақал 200 доллар барои хароҷоти маишиву ғизо ва ҳудуди 100 доллар барои иҷораи хона мепардозанд. Дар маҷмӯъ масрафи миёнаи як донишҷӯ дар як сол 3,5 то 4 ҳазор долларро ташкил медиҳад. Маркази бисёрсоҳавии тиббӣ бо номи Бесклиник дар Москав хатнаи духтарони то 12 соларо пешниҳод мекунад. Дар ин бора як корбари беноми сомонаи Медуза рӯзи 18 ноябр дар як нома хабар дода, нусхаи пешниҳодро аз сомонаи клиника илова кардааст. Нишондоди тиббӣ барои чунин амалиёт вуҷуд надорад ва чунин амалиёт бо ангезаҳои суннатӣ ва мазҳабӣ анҷом мешавад, омадааст дар сомонаи Бесклиник. Азбаски ин амалиёт харобиовар мебошад, аз ин рӯ зарур аст, ки он на дар шароити хона, балки дар бемористон анҷом шавад, афзудааст ин муассиса. Баъди як рӯзи нашри нома дар Медуза бемористон муҳтавои эълоншударо дигар карда, аз ҷумла калимаи духтарро бо бемор иваз кард. Рӯзи 22 ноябр сомонаи Бесклиник тасдиқ кард, ки дар ҳақиқат ин гуна амалиётро пешниҳод мекунад ва қимати он 70 000 рубл аст. Муовини мудири кулли Бесклиник Любов Аксенова шарҳ дод, ки чунин амалиёт бо ангезаҳои мазҳабӣ анҷом мешавад. Ба дунболи ин тавзеҳоти амалиёт низ аз сомона бардошта шуд. Созмони байналмилалии беҳдошт ва Созмони Милали Муттаҳид хатнаи занонро амалиёти барбариёна унвон карданд. Ба маълумоти Созмони Милали Муттаҳид, бо ин шева таносули беш аз 200 миллион зан тахриб шудааст. Аксари онҳо дар кишварҳои африқоӣ зиндагӣ мекунанд. Ва соли 2016 Созмони ибтикори ҳуқуқӣ дар баробари хатнаи саросарии занон дар Доғистон гузориш пахш кард ва шаҳодати 25 занро овард, ки дар наврасӣ ин амалиётро пушти сар карданд. Ба гуфтаи фаъолони ҳуқуқи башар, дар баъзе ноҳияҳои Доғистон ин таҷриба ҳанӯз ҳам вуҷуд дорад. Ба Думаи давлатии Русия тарҳе ворид шуда буд, ки барои ахтаи таносули занон то 10 соли зиндонро пешбинӣ кунанд. Хуб, бинандагони азиз, ва чун маъмул дар ин қисмати барнома бозам рӯ меорем ба қурби асъори хориҷӣ дар бонкҳои Тоҷикистон. Таваҷҷӯҳ кунед, қурби асъори хориҷӣ барои имрӯз аз сӯи Бонки миллии Тоҷикистон чунин муайян шудааст: 1 доллар 9 сомониву 42 дирам, 1 евро 10 сомониву 67 дирам ва 1000 рубли русӣ 140 сомониву 90 дирам муқаррар шудааст. Ва инро шумо ҳатман ба ҳангоми иваз кардани асъори хориҷӣ, бахусус пули русӣ, ба инобат бигиред, муҳоҷирони бениҳоят азиз, ки аксарияти тамошобинон ҳоло моро аз Русия тамошо доранд. Хуб, бори дигар сипос мегӯям, ки чанд дақиқатонро боз дар ин субҳи барвақт ба мо бахшидед. Албатта, боз хабарҳои зиёде ҳам дорем, ки ман дар ҷараёни рӯз дар сархати хабарҳои тоза ва ҳамин гуна дар барномаи хабарӣ пешниҳод хоҳам кард. Ёдатон наравад, барномаи моро тамошо кунед ва ҳар суоле ки шумо дар рафти ин пахши мустақим барои мо ирсол доштед, мутмаин бошед, ки баъди анҷоми ин пахши мустақим мо бо ин суолҳои шумо ошно мешавем ва талош мекунам, ки ба қадри имкон ба ин суолҳои шумо посухи саривақтиро бидиҳам. Бо умеди дидори навбатӣ ва бо умеди ҳамкорӣ бо шумо, бинандагони бениҳоят азиз ва вафодори Радиои Озодӣ, ман шуморо ба дасти соати дигар боз дар пахши мустақим интизор мешавам. Рӯзи хуб дошта бошед.